салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва як замин мебошад. эҳтиромана хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ доранд, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сум аст. инак замини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Истиқлолият, 6 сотиқ замин, гирди замин маҳкам карда шудааст. ҳоҷатош ҳамаш 100% обсвет ҳастай. нархаш бошад 50 000 сомонӣ боз савдо мешавад. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби замин маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. инак квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ, якомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат нархаш бошад. 120 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонташ кӯҳна мебошад. айни ҳол коробка. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 9 километр, якомната квартира дар 9 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 130 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар Ҳисори, якомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 39 метр квадрат нархаш бошад. 156 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об светаш доимӣ ҳаст. ҳоҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. инак квартираи фурӯшӣ дар Гулистон, Қайроқум, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 146 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. инак квартираи фурӯшӣ дар Гулистон, Қайроқум, кӯчаи Истиқлол, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат нархаш бошад. 120 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. инак квартираи фурӯшӣ дар Гулистон, Қайроқум, дукомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат нархаш бошад. 195 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи фурӯшӣ дар Турсунзода, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, секомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 59 метр квадрат нархаш бошад. 150 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар Турсунзода, 4 микрорайон, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 52 метр квадрат нархаш бошад. 173 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам.
эпидемия паста барои боқувват кардани бадан ва мардонагӣ, шахсоне ки фарзанддор намешаванд, зинда кардани сперма, хунукгирифтагӣ, рак кашидани пойҳо, худро дар вақти ҳамхоба шудан боқувват ҳис кардан ва ҳавсаларо баланд кардан. Мехоҳед ҳамсаратонро ризо гардонед то 45 дақиқа алоқаи ҷинсиро дароз кунед ва ҳам худатон ҳаловат баред. Пас ба шумо ин гиёҳро тавсия медиҳем. Фрэнк крем самюнван барои шахсоне ки иштиҳон надоранд, хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд. Ҳамчунин барои варзишгарон низ пешниҳод карда мешавад. Хилба ҳадиси паёнбар аст ки ба 100 даво дорад барои сангинамак ва хунукзадагии гурда. Равғани мурча барои нест кардани мӯйҳои нолозим. Сенол барои кирми рӯда, меъда, паразитору